Алейкум, хуш омадед ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, чанд рӯз набудем, прямои эфирда грипп қапидам. Хитона эҳтиёт кунед, грипп нашен. Баъд компютермонам камтар збой додагӣ буд. Имрӯз ҳатман билетотонро равон мекунем. Билето хеле бисёр омадагӣ. Имрӯз ҳатман равон мекунем. 1000 бахшиш барои збой шидагӣ. метавонед бинависен. лайкҳоро биҷиқем брато. чанд вақт набудем барои дастгиритон. 1000 раҳмат. 1000 раҳмат барои сабру тоқатон. 1000 раҳмат дӯстони азиз. действительно мағза нест. вазмин. комментарий бинависен. лайкҳоро вай кунен. имрӯз ҳатман билетҳоро ман равон мекунам. компютер збой шида буд. бояд бор дига гуфтестам. баъд сообщение бисёр менависем. вообще беҳад ваяй. салом алейкум. ваалейкум салом. бозӣ рафтеста. 1000 раҳмат. мебиёя билетон мебиёя. айрӯзи 17 наомада бояд биёя кард. бале билетон мебиёя. ҳатман мебиёя. ҳамин шав то саҳара ҳамаи билетотон мебиёяд дӯстони азиз. хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. ягон хавотир нашед. хай одам касал мешава. одам маззаш мегириза. иам халияи ҳаёт чӣ мекунӣ? гриппи паданавад омадагие ки устухонота тов мета. 1000 бор бахшиш дӯстони азиз. лайкҳоро биҷиқед. ҷамшед назаров. 1 сол нашида ҷамшед назаров. 50 000 дона количествои билетай. ҳама чи заодно 2 рӯз то соли нава ревизия мекунем. чанка билет рафтагия, чанка чи шидагия. дӯстони азиз. раҳмати калон. худованд шифотон диҳад. раҳмати калон. ҳамин рӯз то саҳара ҳозир ҳама кор кардистай. то саҳара ҳамаи билетҳое ки каси дар рафтагӣ нестай, ҳамаи билетҳо мерава. насиб бошад 28-27 мумкин пага дигар роликҳои нава партоем дӯстони азиз. ошно мега қариб шида. мо количествои билетмон бисёри бадай дӯстони азиз. количествои билети мо бисёри бадай. тамоми СНГ да осиёи миёнада хали бозӣ яктай дӯстони азиз. дигар нестай. хали калон хали бозӣ калон нест. и давом мета. ҳам кай ки билетҳомон буд шид бозиро ҳатман мо сар метем. и як дсе нестай ку буфурӯшем. и я бозор нестай ку семечка нестай ку семечкара тезтар мефурӯшӣ. ё ки ягон жвачка нафурӯхтестем ку. ҳамаи шумо да ман дӯстони азиз бурдборӣ мехоҳам. асоби на мусофирое ки мераванд коркунӣ ба умеди хонаму ба умеди як дару вай кара. ҳамаи шумо да ман бурдборӣ мехоҳам дӯстони азиз. хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. ҳатман то пагара каси билет гирифтагия то пага саҳара ҳамаи билетҳош ҷобаҷо мешава иншолло. ҳамаам ватсапода ҳама чида ҷавоб метиҳанд оператор. иам хали збой мешава.
намешава, не збой мешава. Збой система любой кор да любой бозингар да збой система мешава. Любой бозингар аккаунтша маҳкам мекунад. Хеле мешава хе. Хавотир наше. Ҳеҷ ка ягон вай шидагӣ нестай. Самандар Назаров. ошно қариб шид. Мегем қариб шава мегем, ҳатман мегем. Удов гуфта будам қариби финиш даем ки ҳам финиш гуфтаги ки ними вайда уже финиш мешава. Билето ба дӯстони азиз билето ай ҳар ҷо мерава. Цифрҳо ҳар хел мерава. Мо ай 1 то 50,000 цифра дода наметонем. Барое ки билет бояд аралаш шава. Билет бояд аралаш шава. Дӯстони азиз. Клуби бача салом алейкум. Назӣ сӯзи саломатит назай. Бозӣ рафтестай. Мо қариб як эфир накарда будем, видео напархта будем, маза набуд. Баъд компютер збой дода буд. Технически збой шида буд. Зинда бошед. На раҳмати калон шумо дам. Саломат бошед. ҳамаи билетотон дар телеграм мебуроя. Ҳамаи билеторо ман распечатат карда ҳамаша мепартом. Дӯстони азиз бинен, ҳамаи билетои хитона бинен. Каси билет гум кардаги як бор бинависед, билетам гум шид ай телефон, мо ёфта метем. Ҳамон билета ҳатман ёфта метем. Леки ҳар ду нависем ку сообщени бисёри бад мешавад, успеват намекунанд ҷавоб доданда. Баъд билетхаро поён ғалтидан мегиранд. Билет гирифтагио баъдам мегӯям ки ҳам гирифтем вай накунем. Ина ҳозир гирифтагио ай 17 число. Ай 17 якташ навистаги ма 25 да гирифтагиам. Барои ки бисёр менависа билет поён меғалта. Ҳамаша имрӯз то соара ревизия мекунем, ҳамаша ҷобаҷо мекунем. Насиб боша худохоҳ. раҳмати калон. ҳар гап менависен ами 2 сол шид, 3 сол шид, 2 сол 3 сол шид. Шумо қатъимаен ки 2 сол 3 сол шид ки хеле гап мезанед. билет чанд сомон? Нархи билет 100 сомонаи амхе. Даршис 100 сомонаи дӯстони азиз, нархи билет. Хуб, ҳозиражда билет бисёр вай шидагия, ответ додагӣ нестай, збой шидагия. Билетҳоро вай кунем, партоем, баъд уже метавонем наистан гирем. $50,000 количествои билет. Хуб, як бор дигар гуфтестам, зинда бошен, саломат бошен, ҳамун ютуб бидурӯен, ҳамун записҳо ҳастай, ҳама чи ҳамун ҷо ҳастай.
зинда бошен, саломат бошен. Бо мебурем пага эфир худухоҳ ёки имшав мебурам. имшав мебурам, гап мезанам чандташ рафтай насиб карда бошад. зинда бошен, лайкҳоро фаромӯш накунед дӯстони азиз. Раҳмати калон барои поддержкатон.